Озоди ба Иззат Амон! Россия защищает своих граждан! Арзидя, ну? Бро, да, все буду па. Один говорит, что-то такое. Один говорит, что-то. Киргиза. Че у вас есть, а? иншоаллоҳ ба як рӯз нест ки мо биёем инҷа, ҳар рӯз мо мехемем. Орамо шерои нари ки хичноқ сомена модар мо нишон ҷебина. Модар ки? Модар омадааст шиш мо шерои нар меге мо шерои нар ина модара бине қати мо модар. Модар. Ҷонум фидои Иззат Амон. Юристо шумо куҷо шуде? Ҳами я иҷозатнома гирифтан дух накаде. Блин, эй модари тоҷик омада бари мо да инҷо. Ман намефаҳмам. Бобо намехоҳам якта модари тоҷик. Чикел бача ки бародари тоҷик мебинтон ки номус кунитон барои кобтон. Илтимос. Мо хоҳишмон, мо хоҳишмон то кай мо ҳам хел азоб мекашем. Мо бигзор агар мо ина дар истиғфор. Ассалому алайкум ва алайкум ассалом. Натарсен, ҳамаш нағз мешад иншоаллоҳ. Нами? Барои ки ма омадем, мега ки куҷо омадем, митинг барои Иззат Амон гуфтем ки не, як кори шахсии худо хеле я гуфт да чӣ хеле кунем. Иншаллоҳ. Нишон тиҳая бо мо ҳам гап мезанем. Дистанция қатидасе намаш. Снимать кума гап зану. Бародаро, ина инҷа ҷамъ шудагием барои чизи Иззат Амонов. Об милисора нишон те ҳама ҷоро маҳкам кардагиам. Бачаҳои кадоме дуромадагианд уҷа гирифта дар маҳкам шу кардастиям. Инаҷа одам бисёр ҷамъ шудагия, ине ки намемонанд митинг ё ки ягон чи гап занем. Не, шерои наро Аллоҳ қувват битад, тарса гум кунад қалбошон. Майли, Аллоҳ нигаҳдор бошад. Мо ҳама бисёре. Не, гуфта ки туп наиса, ҷамъ наиса, мега ки незакон. Мо муҳоҷирони тоҷик аз ҳукумати Тоҷикистон хотирин дархост дорем Иззат Амонро озод намоед. Озодӣ ба Иззат Амон. Озодӣ ба Иззат Амон. Озодӣ ба Иззат Амон. Озодӣ ба Иззат Амон. Кадиме кирда дори бихе пасол сарафти. Ина бародарои тоҷик ҳама ҷамъ шудагим, ҳама каса сафорати Тоҷикистон рафта истодаем. Пеш боз ҷамъ. Дӯстон ва ҳамдиёрони азиз, имрӯз мо донишҷӯёни Федератсияи Россия ҷамъ омада аз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш ва талаб мекунем, ки ҳомии ҳуқуқ Иззат Амонро озод кунанд. Озодӣ ба Иззат Амон!